Ассалому алайкум дӯстон азиз. Умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Дар имрӯза видео мо дар бораи проверкаи паспорт маълумот медиҳем ки яъне ин паспортро мо чӣ хел проверка кунем, ба куҷо бо ин паспорт моро иҷозат медиҳанд, чӣ имкониятҳо дорад. Хулоса бисёр маълумотҳои муҳим мешавад. Видео бисёр як видеои интересне мешавад. Видеоро ба ёру дӯстону наздикони худ фиристед. Алё. Хорошо, ҳозир мерам. Хулоса видео бисёр як видеои интересне мешавад. Ба ёру дӯстону наздикони худ фиристед ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. Дӯстони азиз, дар ин ҷо бачаҳо якчанд борҳои навро оварданд. Якум биёед аз ин телефон оғоз мекунем. Телефонҳои XR дар корпуси 14 Pro, инаш бошад дар корпуси 13 Pro. Нархашон бошад 24500 рубл. Инчунин ин соатҳо чӣ хеле мебинед, бисёр як функсияи бисёр дорад. Дар ин ҷо метавонед ки занг занед, зангро қабул кунед, SMS-ҳо, хулоса якчанд функсияҳо дорад ки ин соат нархаш 3900 рубл месад. Лекин касоне ки як iPhone мехаранд, аминчунин iPhone-ҳо дар 25500 рубл шумо як iPhone, як соат, як чихол, стекло, инчунин доставкаи бепул соҳиби ҳамин соат мегардед. Дар ин ҷо боз дорем проектор барои тамошо кардани баъзе аз чизҳо дар хона мемонед, ранги кинотеатр метавонед ба ҳазур тамошо кунед. Дар ин ҷо планшет дорем ки нархаш 8000 рубл. Инаш чанд пул ҷамолдин? 6000 рубл. Доставкааш бепул. Ин бошад планшет бо клавиатура барои кӯдакҳо, барои донишҷӯҳо бениҳоят як чизи хуб аст. Инчунин дар ин ҷо телефон дорем барои касоне ки барои тӯҳфа мегиранд, барои одамои калонсол мегиранд, танҳо барои WhatsApp, YouTube, имо барои ҳамин чизҳо хуб аст. Нархаш 5990 рубл, чихол, стекло ва доставкааш бепул. Хулоса боз дигар моделҳо низ ҳаст. Касоне ки телефон хариданд метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Доставка ба тамоми территорияи Россия бепул. Хуб дӯстони азиз, ин загранпаспорт як чизе аст ки бе ин мо ба ягон давлат сафар кардан наметавонем. Акнун мо ҳоло проверка мекунем ки бо ин загранпаспорт моро ба куҷо иҷозат медиҳанд, ба куҷо иҷозат намедиҳанд, ба куҷо мо бо виза бояд дохил шавем. Барои ин ба сайти Passport Index медароед. Агар бо браузери Chrome дароед, яъне сайт автоматически ба забони русӣ перевод мешавад ки ин боз ба шумо фаҳмотар мешавад. Дар ин ҷо қариб тамоми загранпаспортҳои рӯи ҷаҳонро пайдо кардан мумкин аст. Мо каме поён меревем. Паспорти мо дар хело поён ба фикрам ҷойгир аст. Ина паспорти тоҷикиро меёбем, интихоб карда яъне пахш мекунед. Ин ҷо отсенка мобилностиро пахш кунед. Чӣ хеле мебинед, яъне дари 22 давлати рӯи ҷаҳон барои загранпаспорти тоҷикӣ бе виза боз аст. Яъне мо метавонем ки ба 22 давлати рӯи ҷаҳон бе виза равем. Инчунин дар 43 давлати дигар мо метавонем ки яъне рафта вақте ба ҳамон давлат дохил мешавем, бо ин паспорт ба мо виза медиҳанд ё ин ки электрони виза медиҳанд. Хулоса ин давлатҳое ки мебинед сурх аст. Дар ин ҷо шумо бояд вақте сафар карданӣ шудед, аввал шумо виза гиред, баъдан метавонед ки дар он ҷо сафар кунед. Ина давлатҳои бевиза, яке аз онҳо Армения, ки мо бо ин паспорт, загранпаспорт тоҷикӣ метавонем ки дар он ҷо то 180 рӯз бе виза рафта зиндагӣ кунем. Ин ҷо бошад Беларусия, бе виза, яъне муҳлаташам муайян нест. Грузия бошад то 1 сол, яъне моро иҷозат медиҳад ки бе виза дар он ҷо рафта зиндагӣ кунем. Қазоқистон бошад 30 рӯз ва Федератсияи Россия бошад то 90 рӯз, яъне касоне ки часни медароянд, то 90 рӯз ҳаққи зиндагӣ кардан бе виза дар ин ҷо доранд. Ва агар баъдан истоданӣ бошанд, онҳо работа карда боз метавонанд ки дар он ҷо бо ҳамон қонунҳои давлат риоя карда документҳои лозимиро гиранд. Хулоса боз шумо дар кадом гражданстве ки доред метавонед бо ҳамон паспорти худ ин ҷоро пахш карда дигар маълумотҳоро низ метавонед ки гиред. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.